ин соҳибкори тоҷик чанд рӯзи ахир наметавонад аз бонкҳои душанбе доллари амрикоӣ ёбад. ба тиҷорати қисмҳои эҳтиётӣ машғул аст ва ин шаб рӯз асъори хориҷии доллар барояш муҳим будааст. моли мо ай давлати олмон омад расид, ширкати европоӣ Литва буд. 3 рӯз мо ҳамаги банкҳоро гаштем, доллар пайдо накардем, роҳгирои ширката пардохт кунем. ولی با موضوعی اومدیم که خیلی تو مهلت 10 روز پیدا کرده روان میکنیم. мисли дигар сокинон ба он низ дар бонкҳо гуфтанд доллар надоранд. мегӯяд қисмҳои эҳтиётии мошинро аз хориҷ ба доллар меорад ва агар ин мушкил ба зудӣ ҳал нашавад аз тиҷораташ зарар хоҳад дид. муносибати мо вайрон мешавад. оно намефаҳманд, мо мегӯем ай бонкамон доллар евро пайдо намекунем, оно ин гапа намефаҳманд. вале ба хотире ки мо зиёд кор мекунем, якҷоя кор мекунем, ба мо 10 рӯз муҳлат дод ки то муддати 10 рӯз راهگیرو باید شما روان کنید. بازدیدی خبرنگاری رادیوی آزادی از چند بانک در دوشنبه نشان داد که ساکنان نمیتوانند دلار بخرند. نمایندگان بانک‌ها کمچینی و نبود دلار را تصدیق کردند ولی از شرح آن خودداری نمودند. کارشناسان مشکل دسترسی به دلار را به تحریم‌های اخیر کشورهای غرب به روسیه ربط داده میگویند بانک‌های تاجیکستان باید پایبندی را از بانک‌های روسیه کم کند. бонкҳои мо коршотошон аслан дар бонкҳои Россия аст. мефаҳмед, акун свифт кор намекард дар байни Россия ва давлатҳои ғарб. мо инҷа аз об каш истодем. аммо бояд диверсификатсия лозим буда ин коршотҳои Тоҷикистона. бонкҳои Тоҷикистона бояд ки на танҳо Россия, балки Германияю, Англияю, Франсияю, Испанияю, Канадаю, Австралия ҳамин ҷо ҷо мекард. дар баробари доллар дар арзиши қурби рубли русӣ низ та як ҳафтаи ахир дигаргунии ҷиддӣ ба миён омада арзиши 1000 рубл ба камтар аз 100 сомонӣ фаромад. афзоиши қурби доллар дар бозори сиёҳ ва камчинии он дар бонкҳо дар ҳолест ки арзиши доллар расман дар бонкҳои кишвар мисли рӯзҳои пеш боқӣ мондааст. дар бонки миллии Тоҷикистон ин мавзӯъро шарҳ надоданд. масъалаи афзоиши қурби доллар дар гузашта низ нигарониҳоеро ба вуҷуд оварда буд. иқтисоди Тоҷикистон аз бозори беруна пойбандии зиёд дорад ва аксар молу маҳсулоти ниёзи аввалия ба асъори хориҷӣ аз дигар кишварҳо харида мешавад. дар пайи камчинӣ ва афзоиши қурби доллар дар бонкҳо иқтисоддонҳо борҳо таъкид намуданд ки Тоҷикистон барои раҳоӣ аз ин мушкил бояд ба истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва содироти он ба хориҷ аз кишвар таваҷҷӯҳи бештар намояд. алишер зарифӣ, шаълои абдулло, радиои озодӣ, душанбе.